Миллати тоҷик дорои ҳунарҳои гуногуни мардумист, ки дар шебу фарози таърих бо заҳмату талоши ҳунармандонаш рушду такмил ёфта, то ба имрӯз омада расидааст. Бо ташаббуси Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми ҳунарҳои миллии қариб ба гӯшаи фаромӯшӣ рафтаро бо ҷаҳду талош аз нав эҳё намуданд ва барои фаъолияти ҳунармандони мардумӣ шароити мусоид фароҳам оварда, иқдому имтиёзҳои гуногунро ба роҳ монданд. Ҳунарҳои мардумӣ дар кишвари мо баёнгари миллати меҳнатдӯсту ҳунарпарвари тоҷик буда, пайвандгари насли имрӯза бо гузаштаи таърихи башариятанд. Имрӯз бо дарки ин муҳимият дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар бо ибтикори Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон марказҳои гуногуни омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ фаъолият доранд. Дар ин марказҳо сокинон ба омӯзишу фаъолият ҷалб шудаанд. Давоми чанд соли охир ҳунармандони вилояти Суғд бо рӯҳбаландӣ аз дастгириҳои давлату ҳукумат дар самти рушди ҳунармандӣ мақомҳои шоистаро касб намуданд. Дар замони соҳибистиқлолӣ ба рушди ҳунарҳои мардумӣ, соҳибкории хурду миёна таваҷҷӯҳи хоса равона гардида, занону бонувони эҷодкор, ташаббускору созанда пайваста дастгирӣ меёбанд. Ҷудо гардидани грантҳои президентӣ ва грантҳои раиси вилояту шаҳр имкон фароҳам овард, ки занону бонувон дар амалӣ шудани нақшаву иқдомҳои созанда ба дастовардҳои бештар ноил гардиданд. Занону бонувони вилояти Суғд бо пешниҳод намудани лоиҳаҳои худ сазовори грантҳои президентӣ гардиданд. Дар пайравӣ ба сиёсати созандаву оқилонаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд гранти раиси вилоят таъсис дода шуда, аз ҷумла давоми солҳои 2021 то 2024 180 грант ба занону бонувони ҳунарманд супорида шуда, ин иқдом ба рушди ҳунарҳои мардумӣ, ҷалби занону духтарон ба омӯзиши ҳунар, рушди соҳаҳои мухталиф замина фароҳам овард. Соли 2024 низ ба 60 нафар заноне, ки лоиҳаҳои пешниҳод намудаашон ғолиб дониста шудааст, грантҳои раиси вилоят супорида шуд. Аз ҷумла 15 грант дар ҳаҷми 10 ҳазор сомонӣ, 15 грант дар ҳаҷми 8 ҳазор сомонӣ ва 30 грант дар ҳаҷми 5 ҳазор сомонӣ тақдим гардид, ки рушди ҳунарҳои гулдӯзӣ, армуғонсозӣ, адрасбофӣ, бофандагӣ, қолинбофӣ, кулолгарӣ, дӯзандагӣ, қаннодӣ, гулпарварӣ ва амсоли онҳоро дар бар мегиранд. Ин занони ҳунарманд ният доранд бо истифода аз маблағи грантияшон ҳаҷми фаъолияти коргоҳашонро васеъ намоянд, ки аз ҳамин шогирдонро аз 10 нафар то 20, 30 то 60 нафар ҳам зиёд намуда, ба онҳо барои фаъолияти коришон, барои пешбурди зиндагиашон ана ҳаминро истифода баранд. Ва ҳамчунин тибқи ана ҳамин лоиҳаҳое, ки онҳо пешниҳод мегарданд, дар ҳамин соли 2024 қариб ки 550 нафар занону духтарон ҷойи корӣ ташкил намуданд. Наима Бобоева, бонуи ҳунарманд аз шаҳри Хуҷанд, бо пешниҳоди як лоиҳааш сазовори гранти президентӣ гардид. Лоиҳаи ӯ эҳё ва рушди ҳунари қадимаи читгарӣ буд. Хушбахтона, барояш муяссар гардид, ки дар пайи эҳёи читгарӣ пардозад ва шогирдонро гирди худ муттаҳид намуда, нозикҳои онро ба шогирдон омӯзад. Ҳунари читгарӣ яке аз ҳунарҳои қадимтарини халқи тоҷик мебошад, ки ин то имрӯз ба мо кам-кам расида омадааст. Ва ниҳоят ман барои худ таслим гирифтам, ки як лоиҳа нависам, ва лоиҳаам дар бораи эҳё намудани ҳунари читгарӣ буд. Ва лоиҳаи маро дар Кумитаи занон ва оилаи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон писандиданд ва боварӣ карданд, ва лоиҳаи мо гузашт, ва мо бисёр хурсанд шудем. Ва имрӯз мо ин лоиҳаро ба роҳ гузоштем. Ҳунари читгарӣ ҳунари қадима буда, асос аз ранг, қолаб ва матоъҳои пахтагини аслӣ кор бурда мешавад. Бинобар ин мо нақшу нигори худро барои дуредгаро мефармоем, то ки ба мо қолабҳоро, қолабҳоро тайёр кунанд. Мато интихоб мекунем, матои пахтагини дастбофӣ бошад, ки то ки ин рангҳои табииро ба худ қабул карда тавонад. Рангҳои мо низ, хел ки дидосид, рангҳои табиӣ аз ҳина, ӯсма, чормағз, пӯслоқи анор, аз ҷуворимакка, баъд аз пиёз, рангҳои барги дарахти олуча, аз ҳамин чизҳо мо ранг тайёр мекунем. Қолабҳои мо бошад аз дарахти чормағз, ки дарахти чормағз худ равған ҷудо мекунад ва вақте ки ба ранг тар мекунем, рангро ба худ намегирад ва мо ҳамихел қолабро ба ранг тар карда, ҳамихел нақшаҳоро мечинем. Ҳунари читгарӣ воқеан таърихи қадима дошта, реша ба қаъри асрҳо дорад ва имрӯз танҳо дар шаҳри Истаравшан бо кӯшишу талошҳои ҳунармандон побарҷо мондааст. Наима Бобоева дар пайравӣ ба ҳунарманди истаравшанӣ имрӯз мекӯшад ҳамаи паҳлӯҳои ин ҳунарро амиқтар омӯзад. Читгарӣ мисли дигар ҳунарҳо нозукиҳои худро дорад ва рафти омодакунии маҳсулот бо ин навъи ҳунар марҳилаҳои зиёдро талаб мекунад. Мо вақте ки ягон либос ё ягон чӣ омода мекарда бошем ё ягон асари худро эҷод мекарда бошем, аввал матои андозаша мегирем, матои мепазим, қоқ мекунем, нақшаша чену чоҳ карда мечинем, баъд қолиб мезанем. Баъд аз он боз ба намакоб тар карда истода, қоқ карда, агар хоҳем ки мана ин ягон пано ё ранги сӯзанӣ андозаи калон ё ягон либос бошад, баъд онро бисёр бо газмоли ҳарораташ баланд газмол карда истода, баъд давоми коромонро давом медиҳем. Аз ҳамин ҳунари читгарӣ метавонем мо ҷомаҳо дӯзем. Ин дар нақша аст. Куртаҳои занонаи пешина, ки пештар очаю очакалонамо, биби бибикалонамо мепӯшиданд, аз ҳамонҳо ният дорем, ки кам кам бошадам тайёр кунем, то ки ҳамин ҳунар аз байн наравад. Хушбахтона, имрӯз дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бонувон ба омӯзиш ва рушди ҳунармандӣ машғул ҳастанд. Дар баробари доштани як шуғли асосӣ, ҳамчунин навъҳои гуногуни ҳунарро доро буда, зиндагии шоиста пеш мебаранд ва сафи шогирдонро низ афзун мекунанд. Садоратмо Ҳофизова аз ноҳияи Мастчоҳ аз шумори чунин бонувони ҳунарманд аст, ки имрӯз бо шукргузорӣ аз ваҳдати миллӣ ва оромию осоиштагии кишвар ҳамроҳи духтаронаш ба ҳунармандӣ машғул аст ва соли 2024 барояш муяссар гардид, ки ба 50 ҳазор сомонӣ гранти президентӣ пешниҳод гардад. Худам асосан соҳаи тиб кор мекунам, лекин ман аз хурдӣ, аз гузаштагонам, ки модарам буданд, бибим буданд, ва ё мана ҳам духтана, ҳам муҳрудӯзира, ҳама чиза мана меомӯхтанд. Рост дигар, мо вақти холира ҳамсоянишинӣ намекардем, фақат вақти холиҳо моро дар муҳрабофе, дар курпачаю болишдӯзӣ, чӣ ба ки барои келинчико фармоиш бисёр мешуд, иҷро мекардем. Имрӯз ман хеле хушбахтам, ки дар Тоҷикистон ба дунё омадаам. Имрӯз шукрона аз хокаш мекунам, шукрона аз обаш мекунам. Ман шукрона мекунам, ки чунон пешвои миллати бо нангу ору номус дорам, ки тамоми мардуми Тоҷикистон осуда зиндагонӣ карсода, осуда хӯрдистода, осуда корашро бурсода. Ман 12 сол раиси хоҷагии деҳқонӣ шудам худам. Имрӯз ман аз ин ҳунарҳое, ки ҳунарҳои мардумиро пешвои миллат, ҳунарҳои кӯҳнаро анъана кардам ва ёдам. Ман дар 2024 гранти президентӣ ба пешниҳод гардидам, 50 000 ба. Ин барои арӯсо, ин муҳра барои арӯсо заказ мекунам. Рост дигар, мо ина ба духтарчам баъди кор бегоҳӣ омада як моҳ ба буд мекунем ва ё пештар заказ мекунам, чиба ки кораш бисёр вазнин. Рост дигар, мо аз кор меброему мешинем, ҳамин муҳраро мо буд мекунем. Ба қадди арӯсо ҳамин заказа, ҳамина 800 сомон, 700 сомона арӯсо омада мехарад. Ин нафар сокини шаҳри Хуҷанд Муноҷот Ғафурова мебошад. Аслан ӯ зодаи шаҳри Исфара аст ва дар баробари доштани маълумоти олии омӯзгорӣ боз ба офаридани чунин маҳсулотҳои ғайриоддӣ машғул аст. Муноҷот новобаста аз он ки имкониятҳои маҳдуд дорад, бисёр серғайрат аст ва бо мақсади саҳм гузоштан ба рушди ҳунарҳои мардумӣ бо кӯмаки шавҳараш ва бо маблағи гранти президентӣ як гурӯҳи ташаббускори бонувони маъюбият доштаро бо номи Ресмони зарин таъсис додааст ва бо ғамхорию пуштибониҳои давлату ҳукумат имрӯз фаъолияти ин ташкилоти хешро пеш мебарад. Ба моҳи июн буд, ки ба ман занг заданд, гуфтанд, шумо гирандаи гранти президентӣ гардидед, ва ин як таконе буд барои боз ҳам пештар рафтани кору фаъолияти мо дар ин гурӯҳ. Баъд аз он ки мо гирандаи гранти президентӣ гардидам, маблағҳоро гирифта, маводҳое ки барои мо лозимӣ буд, онҳоро харидорӣ намудем ва кору фаъолиятамонро васеътар намудем. Самти асосии кори фаъолияти мо ба рушд бахшидани ҳунарҳои мардумӣ нигаронида шудааст. Соли 2024 ба Муноҷот Ғафурова боз муяссар шуд, ки соҳиби гранти раиси шаҳри Хуҷанд гардад ва маблағи грантро имрӯз оқилона барои пеш бурдани ҳунар ва кори ташкилоташ истифода мекунад. Ӯ нақшаҳои зиёд дорад ва мехоҳад аз ҳисоби дигар бонувони маъюбият дошта ташкилоти худро васеъ намояд, зеро ин бонувон низ ба ҷамъият нигоҳи баробар дошта, сазовори зиндагии шоистаанд. Тасмим гирифтем, ки имсол армуғонҳо омода менамоем. Он армуғонҳо аз матоъҳои истеҳсоли худамон мебошад, либосҳои лухтакҳои мо. Кӯшиш мекунем, ки армуғонҳои мо барои сайёҳон як намуна аз либосу фарҳанги миллати мо бошад. Мунира Дӯстматова, сокини шаҳри Хуҷанд, аз гирандагони гранти раиси вилоят аст, ки ӯ соли равон баъди гирифтани маблағи грант дар шаҳри Хуҷанд як сехи пойафзолдӯзӣ таъсис дод, ки дар ин коргоҳи хурд намудҳои гуногуни пойафзолро омода мекунанд. Бо ҳамроҳи ҳамин устомон акай Нурдин ташкил кардем ҳамин корхонара барои эҳёи ҳунарҳои мардумӣ ва рушд намудани маҳсулоти ватанӣ, боз сатҳи баланд бардоштани хизматрасонӣ ба мардум дар бозор, мисол, назар ба бозори бегона мол арзонтар дастрас намудани моли ба мардум. Бо ҳамин мақсад мо ҳамин корхонаро ташкил намудем. Боз мехоҳем дар оянда инкишоф ёбад. Ҳозирада мо чор коргар дорем: дута ширешгар, ду занда. Боз мехоҳем, ки ҳамин корхонаро сайқал диҳем, калонтар кунем. Мисол, биён занон, занону духтарон биён дар ин ҷо касб омӯзанд, ба худ як ҳунар ёд гиранд, барои сатҳи зиндагии худшон як беҳтарӣ шавад дар рӯзгорашон. Мехоҳем, ки афзоиш диҳем ҳунари худро, маҳсулоти худро пешкаш намоем. Бо ташаббуси сарвари давлат солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат эълон гардааст ва дар татбиқи он саҳми занони соҳибкору ҳунарманд назаррас аст. Занону бонувони мо бо ташкили марказҳои ҳунаромӯзӣ, рушди занбӯри асалпарварӣ, коргоҳу корхонаҳои дӯзандагӣ ва бо фаъолият дар дигар самту соҳаҳои муҳим дар амалӣ шудани ҳадафҳои созандаи давлату ҳукумат саҳми арзанда мегузоранд. Азизахон Аҳмадова аз зумраи он нафароне мебошад, ки соҳиби гранти раиси вилоят гаштааст ва бо маблағи гирифтааш дар шаҳри Хуҷанд сехи дӯзандагӣ таъсис дода, имрӯзҳо ба духтаракон нозукиҳои ин касбро меомӯзад. Ман хушбахтона соҳиби гранти вилоятӣ шудам. Ба раиси вилояти Суғд миннатдории худро баён менамоям. Мақсади олии ман дар ҳамон мебошад, ки ҷавондухтарон, занҳо дар маросимҳои тӯйӣ, дар рӯзмарра ҳаёташон ҳамин адресу атласи ватаниро бо юрма, сӯзани дастӣ либосҳои худро оро диҳанд ва истифода баранд. Ва ман бо ин грант ҳаракат кардам ҷавондухтарон, ки ба ин касбу ҳунар шавқ доранд, онҳоро омӯзонам, то ин ки рӯзғори худро пеш баранд. Боиси зикр аст, ки занону бонувони ҳунарманд, онҳое ки имрӯз соҳиби грант гаштанд, нақша доранд, ки самти фаъолияти худро васеъ намуда, дар баробари ташкили ҷойҳои нави корӣ занону духтарони бешуғлро ба омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ ҷалб намоянд ва дар эҳёву рушди ҳунарҳои мардумӣ саҳми худро гузоранд. Бо дастгирии ташкилоти ҷамъиятии О Шоҳсанам чевареро аз худ намудам, соҳиби диплом гаштам дар он ҷо ва ба худ мақсад гузоштам, ки лоиҳаи худро ба раиси вилоят пешкаш кунам ва хушбахтона соли 2024 соҳиби гранти раиси вилоят гаштам. Ман миннатдории худамро ба пешвои муаззами миллат, президенти кишварамон муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ба раиси вилоят, ки моро дастгирӣ карданд. Мо шахсони имконотомо маҳдуд аз хона шида ҳамин ҳунарҳои омӯхта зиндагии худро пеш мебарем. Ба андешаи мутахассисони соҳа, ҳунарҳои мардумие, ки имрӯз бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва ташаббуси пешвои миллат мардуми тоҷик пайи эҳёи дубораи онҳо камари ҳиммат бастаанд, таърихи ҳазорсолаҳоро доро буда, дар ҳар ҳунари он саҳифаи таърих ва зиндагии мардум ниҳон аст. Имрӯз ҳунармандони мо низ мекӯшанд ҳамин рисолати азалии аҷдодони ҳунармандро пос доранд ва дар пайи рушд бахшидани онҳо кӯшанд. Ҳунарманди дигаре, ки инҷо муаррифӣ кардани ҳастам, Муҳаббат Раҳмонова аст, ки дар литсеи касбии хизматии Донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ба духтаракон ҳунари зебои кашидадӯзиро меомӯзад. Дар асоси супориши президенти кишварамон ҷаноби олӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, маркази ҳунарҳои миллӣ ва муосир дар литсеи касбии хизматии маркази таълимии ҳунарҳои миллӣ таъсис ёфтааст аз соли 2020 ва ҳоло ҳам марказ фаъолияти худро давом дода истодааст. Дар ин марказ ҳунарҳои қадима, сӯзанидӯзӣ, гулдӯзӣ, юрмадӯзӣ, мӯҳрадӯзӣ, гилембофӣ, дӯзандагӣ, ороиши мӯй, барои писарбачаҳо бошад санъати сартарошӣ, сантехникӣ, ошпазӣ, қаннодӣ, ҳамаи ҳамин касбҳо дар ин марказ амал мекунад. Ҳоло дар ин маркази ҳунарҳои миллӣ ва муосир дар ин синф гӯем ҳам нақшу нигорое, ки аз тарафи хонандагон бо дастони худ дӯхтагӣ, онро ба намоиш гузошта шудааст ва дар ин ҷо боз талабагоне, ки аз дарсҳояшонро мехонанду баъд аз дарс ба маҳфилҳо меоянд ва мо ба онҳо ҳунарҳои миллии қадимаро ёд медиҳем. Ба ғайр аз ҳунарҳои миллии қадимаро ёд додан, мо чӣ хел бо нақшу нигорҳое, ки барои онҳо мутобиқ аст, яъне ки курсҳое, ки аввал иштирок мекунанд, ба онҳо нақшҳои майда, вақте ки нақшҳошон рост шуда, чокҳошон рост мешаванд, бо нақшҳои дигарро меомӯзонем. Аз нақшу нигори содда сар карда то мураккабро меомӯзонем. Асосан мо ҳамон нақшҳоро интихоб менамоем, ки ватани худро муаррифӣ карда тавонем, яъне ки ба он маъно, ки нақшу нигорҳои гулгулшукуфоии Тоҷикистонамонро, манзараҳо, масалан офтоб бошад, офтоба бо кадом нақш Истифода мебаранд дар сӯзанӣ. Боз намудҳои дигар ҳунарҳо бошад, қуроқдӯзӣ ва, масалан, турнаҳоро истифода мебаранд, осиёро истифода мебаранд. Ҳамаи ҳамун ҳунарҳое, ки аз қадиму айём ба мо мерос мондаанд, онро мо мехоҳем аз нав эҳё намуда, боз барои талабагон омӯзонем. Хушбахтона, ин бонуи ҳунар низ ба гирифтани гранти раиси вилоят шарафёб гаштааст ва ба маблағи грант барои пеш бурдани фаъолияти ҳунармандӣ машини дарзӯзӣ ва дигар лавозимоти заруриро харидорӣ намудааст. Ман худамро бисёр зани хушбахт ҳисоб менамоям, ки бо ҳамин ҳунарам машҳур гаштаам ва миннатдории худро ба пешвои миллатамон, президенти кишвари азизамон мерасонам, ки мо занҳоро доимо дастгирӣ менамоянд ва барои мо грантҳо ҷудо менамоянд. Ва ман яке аз гирандагони гранти раиси вилоят мебошам. Кӯшиш менамоям, ки дар оянда ҳунари худро сайқал намуда, барои ватани гулгулшукуфонамон саҳми худро гузорам. Президенти кишвар ҳамеша зимни баромадҳояшон доир ба ҳунарҳои халқӣ суханронӣ намуда, онро мероси маънавии миллати тоҷик медонанд ва таъкид месозанд, ки тоҷикон аз замонҳои қадимтарин мардуми ҳунарманду фарҳангдӯст буданд ва ҳамеша ба касбу ҳунарҳои аҷдодӣ арҷ мегузоштанд. Ин хислати хуб ва шуғли ҳамарӯзаи гузаштагон, яъне ҳунару ҳунармандӣ, дар байни мардуми мо ҳанӯз побарҷост. Воқеан, ҳунарҳои мардумӣ шомили фаъолияти ҳамаи қишрҳои ҷомеа буда, як рукни фарҳанги миллӣ мебошанд ва мебояд нисбати ин пеша таваҷҷӯҳи ҳамешагӣ зоҳир намуд. Аз ин рӯ ҳунармандон, бахусус онҳое, ки аз маблағҳои грантӣ баҳравар гаштаанд, ният доранд бо дастовардҳои хеш ва бо истифода аз имтиёзу имкониятҳои пешкаш намудаи давлату ҳукумат дастовардҳои моддию маънавии мардуми шарифамонро ба саҳми олам расонида, миллати фарҳангсолору тамаддунофар ва соҳибҳунари тоҷикро ба сайёра муаррифӣ намоянд.